тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Як рӯз дар як видео ман акрошка нишон додам ва якчанд тамошобинон гуфтанд ки тарзи тайёр кардани ҳамин акрошка нишон дидем ва акнун имрӯз акрошка тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: картошка, тухм, редиска ва бодаринг. Боз бисёриҳо гӯшт ё ки ҳасиб меандозанд, лекин ман фақат сабзавот меандозам, тамом, дигар чиз не. ин картошкаи нав ҳаст, барои ҳамин хел майда майда шудааст. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳоро ан ҳамин хел майда карда андохтем. Каме намак мепошем. ҳамаашро омехта мекунем. хуб, тамошобинони гиромӣ, акнун кефир меандозем каме. Да, кефир омехта мекунем. Ё ки метонен, агар ки кефир надошта бошед, метонен сметана андозем. Бо сметана ҳам бисёр болаззат мешавад. Берун ҳаво имрӯз ҳаво гирифтагӣ, шамол. Берун биромадем камтар барои абро бинено. Чӣ хел абро сипсиё. камтар кабутӣ чинем. Кабутиё хела калон шудиянд. Ана ҳамиқа гашни чиндем. Бас будагист барои акрошка. Акнун ҳозир рафта шушта меандозем. Биё рафтем, Нилуфар. Акрошкада камтар кабутӣ чинда омадам. Майда карда андохтам аллакай. Ман ана ҳамин хел фатир ё ки қалама пиёз катӣ кардам духовкада. Бисёр хушро омадагӣ ва рақим. Тамошобинони гиромӣ, ин навай чукриҳо буданд ку ҳаваёя ман варенӣ кардам. Як-ду таша хӯрдан тамом ва монтагиҳош зиёдӣ кардан. Гирифта варенӣ кардам, ҳамиқа шуд ва бояд ду қошиқи дигаш зиёдӣ кардан. ва ёша як косачада гирифтам. Бисёр бамаза мешуда чукри кати варенӣ. Ман якум бор кардестам. Ба фикрам боз зимистонда булочка кати бамаза мешудагист. Боз як тамошобин пурсиданд ки ин китобчаҳоя шумо ай куҷо гирифтаед. Мана ин китобча вақте ки Нилуфар дарони мошинда хондаста буд, нигоҳ кардаста буд, тамошо кардаста буд, пурсиданд ки ай куҷо гирифтед. Ман ин ҳамаи китобчаҳоя ай мағозаи фикс прайс мегирам, барое ки Нилуфар бисёр амин китобчаҳоя дӯст медорад. Фақат китобча дар кор вайда, игрушка не. Ман фақат ай магазини фикс прайс мегирам хел китобчаҳоя. Хел китобчаҳо арзон, ҳам китобчаҳои нағз. Ман ин китобчаҳош варақош сахт ҳастанд, хел коғазӣ нестану варақош сахттар ҳастанд. Бисёр китобчаҳои нағз ҳастанд. Ҳама картинкаҳош нағз, хушрӯ, бо инҷоҳошда ҳатто шеър нависондагӣ забони русикати. Бисёр китобчаҳои зур ҳастанд.